соли 1997 дар Душанбе маризии домана хуруҷ карда буд, ки чанд соли баъд ҳам идома дошт. ҳароси ин бемории кушанда, ки маъмулан аз тариқи об паҳн мешавад, аксари сокинонро ба худдорӣ аз истифодаи оби нополида ва ноҷӯшидаи лӯлаҳои манзилашон маҷбур кардааст. Шаҳноз Комилзода, як сокини Душанбе, 20 соли ахир аз оби ҷумакҳо бе поксозӣ ва ҷӯшонидан истифода накардааст. ҳатто бе дастгоҳи полоиш обро дар мошини либосшӯӣ ва термикси гаронархаш истифода намебарад. 10 сол аст мо аз филтр истифода мебарем. тавре мебинед ин филтрро ман як моҳ ҳам нашудааст задам. дар тӯли як моҳ аллакай дохили он пур аст, тавре мегӯям, на танҳо хокулой, як чизои ғайриоддӣ мисли ботлоқ аст. намедонам сабаб чи аст, ки як соли охир воқеан вазъи оби нӯшокӣ дар шаҳри Душанбе бисёр бад шудааст ва метарсам, ки шояд ба кадом эпидемия боз бемории касалие дар шаҳр рӯбарӯ мешавем. бар асоси пурсише, ки дар сомонаи корхонаи воҳиди давлатии обу коррези Душанбе, ниҳоди масъули таъминоти об анҷом шудааст, 57% пурсидашудагон сифати оби ошомиданӣ дар Душанберо бад арзёбӣ карданд. танҳо 9% сифати оби пойтахтро олӣ ва 7% хуб баҳо доданд. сокиноне ки аз обҳои варзоб истеъмол мекунанд, ина ман чихеле ки ҳозир мо аз як ҷо баромадем, дастҳоро шудем, ҳатто дастҳо қум мерезад. ҳамин фикр мекунам, ки на он қадар тоза мебошанд, аз ҷиҳати санитариям, аки ина росташа гӯем мақомотҳои махсус ҳастанд муайян мекунанд, лекин аз ҷиҳати ҳамин визуал нагар гирем, аз ҷиҳати дид гирем, ҳамин он қадар тоза нестанд. Она, возможно, не очень чистая. Ее лучше фильтровать через фильтр, а так ее пить не советую. Возможно, немного мутная и с привкусом. Вы пьете из крана или нет? мақомоти корхонаи воҳиди давлатии обу коррези Душанбе ҳозир нашуданд, ки сабаби бад шудани сифати оби ошомиданӣ дар Душанберо шарҳ диҳанд, дар ҳоле ки дар аксари манозили сокинони Душанбе ҳисобкунакҳои об насб карданд, бо сокинон шартномаи фурӯши об доранд. ҳарчанд дар он шартномаҳо масъулияти сокинон мушаххас шуда, масъулияти корхона ва ба кадом сифати об таъмин кардани харидор ҳатто ишора ҳам нарафтааст. аммо мақомоти маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Душанбе сифати оби ошомидании пойтахтро ҳамарӯза аз 87 нуқта дастрас ва 15 навъи ташхис мегузаронанд. дар 4 моҳи соли ҷорӣ то имрӯз 789 намунаи об дар ташхисгоҳи маркази сеси шаҳри Душанбе аз ташхис гузаронида шудааст, ки аз ин 473 таш ба талаботи гости оби нӯшокӣ аз рӯи тирагии об ҷавобгӯй нест. аз рӯи дигар нишондодҳое ки дида мебароем, аз ҳисоби микробиологӣ ва нишондодҳои дигари кимиёвӣ, оби имрӯза ба гост ҷавобгӯ аст. дар пойгоҳи обрасонии фишории шаҳри Душанбе корхонаи коркард ва такшон кардани оби ошомиданӣ дар ҳоли сохтмон аст ва қарор аст то як моҳи баъд мавриди истифода қарор дода шавад. пойтахти Тоҷикистон аз 4 шабакаи обрасонӣ таъмин карда мешавад. 2 шабакаи он обҳои зеризаминӣ ва 2 шабака обҳои рудхонаиро ба сокинон интиқол медиҳад.